ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастед. ва дӯстони азиз, мо дар навори имза якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Бар шумо пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, подписия кунед. навори беҳтарин шуда иншоалло ки ана дастгири моро фаромӯш накунед. Дастгири шумо пешаи мост. ана хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментар нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписия фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акаи Парвиз ки тӯли 6 мошини Ака реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардоро. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад дӯстони азиз. ширкат бовар мекунад, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум Ака. Акаҷон, яъне ки ҳами бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чихелай? ҳами я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта яъне ки шумо бор доред бори рафтан? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. Ана адресо метро Катени, номерои WhatsApp-и Акамон. Мондагия касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу бародаро. Ина такси граница. Мошин тапа тайёр. Касе граница ке мошино комфорт муроҷиат кунед бародаро. Ина полный комфорт мошино. занг бизане. Ина бародаро граница рафтесия. Документ дошти? Худ документ дошти? Документи ман бучидаги буд. Поли бучидаги буд. Ман кадан хай акай ба хас бишам. Чайкар хай мина дорем ай кали акаки мисол дан кали пасти баланди да бармуна азор раҳмат акай. Чо как заште ака? Ака укелер телефон қилингlar, бародаро занг бизане. Ина мошинмон чоткай. Ина бародаро гузашта. дӯстони азиз ва подписчикони канали Насим Теҷе, дар навор имрӯза фақат навори советскиро дӯстон пешкаш мекунем. Якумин эълони мо дар навори имрӯза дӯстони азиз, мошини Сузуки фурӯшӣ аст. соли баромад 2008. Сӯзишворияш танҳо бензин, кузов внедорожный, объем мотор 2.4 литр, коробка передачи автоматикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. краскаш сафед ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 45 тысяч мега, боз камтар савдо дорад. номерои WhatsApp, номери дасти монагия дӯстон, марҳамат тариқи номерои WhatsApp-шон муроҷиат намоед. дӯстони азиз, Toyota Vitz фурӯшӣ аст ки соли баромад 2001 солай. Сӯзишворияш танҳо бензин, кузов хатчбек, объем мотор 1.3 литрай, коробкаш автоматикаи. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. нархи мошин бошад 48500 сомонӣ, боз арзон мешавад. дӯстони азиз, мошин яъне ки 4 та баллони 80% дорад. рақамҳо бароятонмост 918 яъне ки 93 38 33 хади ва ҳамин рақам метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, якумин мошини фурӯши мо советский бордуро ҳаста, яъне ки 2004 сол. сӯзишворияш бензин ва газ, объем мотор 1.5 литрай, коробкаш механикаи. мошин дар ҳолати хуби техник мебошад, яъне ки 2004 сол, краскаш сафед ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи мошин бошад дӯстон 16000 сомониш мега, боз муомила дорад. дӯстони азиз, соҳиби мошин қайд кардага, яъне ки илтимос гуфтага беҳуда занг назанед. одамои конкрет хадо бошед, занг бизанед. рақамҳо бароятонмост 886 42 37 37 метавонед дӯстон дар тамос шавед.
дӯстони азиз, вазн 2106 мебошад. соли баромадаш 1985 солай. мотор объём 0.6 литр, коробкаш механикай, бензини холи қади ҳаракат мекунад. мошин гуфтага ки нахаду, яъне ки стартеша қади карбюратор камтар, яъне ки дӯстон мисол нишон метавонед усто. хулоса айни ҳол ҳамин хел мошин нахадуай. дискҳои простои документҳои мошин бучидагиан. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш 6500 сомонӣ. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. марҳамат дӯстдорони мошинҳои советский. шербачо якта 06 фурӯшӣ ҳастай бо нархи арзон састани беҳтарин. солаш 1976 солай. мотор объём 1.5 литр, коробкаш механикай, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар ноҳия ҷаббор расулов. нархи 06 бошад 11000 сомонӣ. гуфтага ки техосмотор ва утилизатсия надорад, яъне кагинесай. рақамҳо барои тамос 918 96 0214 қади. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, советский навбатиямон ваз 21090 мебошад ки соли баромадаш 2004 солай. сӯзишворияш бензин ва газ, объём мотори 1.5 литр. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки мотори 1.6 инжектор мебошад. нархи мошин бошад 10500 сомонӣ. 4 баллони нав дорад. мошин нахаду завод мешавад, яъне ки мотори коробка 100%. 10500 сомонӣ. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мошини навбатиямон ваз 21090 мебошад ки соли баромадаш 2001. мотор объём 1.7 литр, коробкаш механикай, бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ҳама ҷост навкадагӣ. мотор масъала намехӯрад. кузов пӯшидагӣ варид надорад. чашкиёш ҳардуш варид надорад. краска навкадагӣ ва нархи мошина дӯстон 20000 сомон мега қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. дӯстони азиз, мошин гуфтага ки салонаш полный 05 кардага, губкават кардага, баллонош қариб навай ва дискҳои престижни мошин ягон расходига надорад. техосмотораш бучидагиай. қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. гуфтем нархи 20000 сомон. рақамҳо барои тамос 931 87 33 қади. марҳамат, дар тамос шавед. дӯстони азиз, мошини навбатиён ваз 21090 ҳаста ки соли баромадаш 1993. мотор объём 1.5 литрай, коробкаш механикай, бензин ва газ кор мекунад. краскаш навкадагӣ, краскаш сафед. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. дӯстони азиз, десен хай мошин чӣ хел састани беҳтаринай. дар ноҳияи Ашт гуфтем нархаш 30000 сомонӣ. 4 диска баллон пачка. мошин ягон камбудӣ ва расходига надорад. нархаш 30000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 922 00 07 47 қади. марҳамат дӯстон, дар тамос шавед. шербачо ба хотири меҳнатҳои мо лайккор мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. раҳмати калон барои дастгоҳи беҳтаринон ва дар комментария 500+ монем. дӯстони азиз, эълони навбатиямон ваз 21, яъне ки 10 мебошад. солаш 2001. мотор объём 1.6 литрай, коробкаш механикай, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин краскаш сафед, баллонои 80%, дискҳои простой ва қарор дорад. мошин дар шаҳри Кӯлоб нархш бошад 10000 сомонӣ. камтараки дига савдо дорад. рақамҳо барои тамос 985 55 57 77 қади. марҳамат, муроҷиат кунед.
дӯстони азиз ваз 2114 фурӯши асаи дастарошни соли баромади 2003 мотор объем 1.7 литр коробкаш механикаи бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри душанбе. документҳои мошин бочидагиянд. нархи мошин бошад 21000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 883 64 00 44 хади марҳамат дар тамос шавед. шайбачо яъне ки дар ҳамин канали мо ҳамарӯза наворҳои мошинии фурӯшӣ пешкаш мекунем. яъне ки 80% дар канали мо меҳмон мешавед, яъне ки подписат ҳам намекунед. эҳтимолан хоҳиш мекунем дар канал подписат кунед ва лайкро фаромӯш накунед. раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дӯстони азиз ваз 2114 аст ки соли баромадаш 2007 мотор объем 1.7 литраи коробкаш механик сӯзишворияш бензин ва газ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. дискҳои простой ва балонош яъне ки 90% қариб пачкан. номерҳои транзит краскаш серебриси мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат. нархаш 15000 сомонӣ. боз гуфтага ки мошина биё аз пеш бибин заводишка ҳайшкин боз камтараки дига савдо дорад. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз ваз 2112 мебошад ки солиш 2003 мотор объем 1.6 литраи коробкаш механик бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри душанбе. 4 балони нав дорад гуфтага дискҳои простой сентразамок краскаш серебристи. нархи мошин бошад 12000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 30 01 0908. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз ваз 2115 мебошад. солиш 2004 мотор объем 1.5 литр коробкаш механик бензин ва газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри душанбе. нархи 015 бошад 15000 сомонӣ. боз камтар савдо дорад. мошин дӯстони азиз яксола ҳуҷҷат дорад, яъне ки утилизатсия кардагӣ ҳастай. 15000 сомонӣ 904 11 18 93. марҳамат муроҷиат кунед. дӯстони азиз по-братски лайкҳоро мезанем ва дар канал подписатсия мекунем. ҳазор раҳмати калон барои дастгирии беҳтаринтон. дар ҳама ҷо навори мо ба охир аст. касоне ки лайкҳоро мондагӣ набошад лайкҳоро бизанед. худованди меҳрубон нигоҳбон бошад. хайр то видеои оянда.